Ассалому алейкум бародарони азиз, акаҷоно, дударҷоно, ҳама каса хуш омадем ба канали ма. Бародарони азиз, ҳама каса омадан баробар якдонаи лайкора мезанему. Имрӯз насиб боша вақти Москва қати соати 19:00 финала. Марҳамат бародарони азиз, тамошо кунед, интернетонро кличат монед. Иншолла насиб боша ягона мошинчак да насиб боша ба насиби шумо мешава. Мо ки як видеовизит мекунам, телефонат бояд гирён боша. Ба ҳамин хотир бародарони азиз, нархи билет 200 рубл буд, 130 дона приз. Ҳозир ҳисоб кардем 44 дона, 43 дона билет мондаги аст. Насиб боша бегаи ҳамин барабара то метем. Бегаи ҳамин барабара то метем, не призра барабара 130 дона приз аст. 3 дона автомобил Opel Astra G 2000 сол бензин газ, 2 дона дига Opel Dutti, 2 дона дига иномарка мотоцикло 2023 нав пачка мотоцикл дорем, 3 дона айҳами размер плоский экран телевизор. Дигарош конвертои пулия 1000 сомона, 700 сомона, 500 сомона, 400 сомона, 300 сомона, 200 сомона, 150 сомона. Нархи билет 200 рубл. Ина дар экран нигоҳ канед, инҷо мебинем бародарон азиз. 8967 175 6604 дар ҳамин номер WhatsApp Сбербанк ҳастад. ҳозир каси хайдорӣ кунад, тичен 10-15 билетиш меояд, ҳамин боҷида иштирок мекунад, ягон чӣ бурд кунад, ошо шавад. Зинда ва сарбаланд бошед. Хой, хай, то бозӣ.